ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Давудалла барои камарбанди вазни сабуки UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки бо як зарба Чарлз Оливераро ба нокаут равон мекунад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман худро дар вазни сабук чунон ҳис мекунам ки ба манаҳи ӯ дасти худро мерасонам ва ӯ метаркад, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, хотиррасон мекунам ки аз соли 2017 то имрӯз ҳоло ягон кас Оливераро ба нокаут равон кардагӣ нест ва Топурия аввалин чунин шахс шудан мехоҳад. Ҳамчунин чанд рӯз пеш ӯ ба мухлисони худ муроҷиат кард ки онҳо интихоб кунанд ки чӣ гуна Оливераро ӯ шикаст диҳад, бо тариқи сабмишн ё ин ки бо тариқи нокаут. Ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 29 июн дар турнири UFC 317 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд, ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Роҳбари UFC Дана Вайт реванш байни Мераб Дувалишвили ва Умар Нурмагомедовро дидан мехоҳад. Оиди чиз ӯ дар пресс-конференсия баъди реванши Дувалишвили ва Омели хабар дод. Мераб аллакай яке аз бузургтарин ҷангварон дар таърихи ин вазн аст ва реванши ӯро зидди Умар дидан шавқовар аст. Вақте ки ту ду маротиба чунин ҷангваронро шикаст медиҳӣ, мероси ту боз ҳам калонтар мешавад. Лекин ин маънои онро надорад ки Кори Сендхаген рақиби навбатӣ намешавад. Ман Умарро мисол овардум. Илова бар ин, Мераб то охири сол ду маротибаи дигар ҷангидан мехоҳад ва ин чиз ба ман писанд аст. Ӯ аз муҳориба ба муҳориба беҳтарин шуда истодааст ва имрӯз ӯ бениҳоят хуб менамоид, гуфтааст Вайт. Ана худи Мераб бошад омодааст ки зидди ҳама рақиб муҳориба гузаронад. Айни замон Кори Сендхаген аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. Ба назар гирифтан ки ӯ доимо бо беҳтарин аз беҳтаринҳо меҷангад ва ҳамин гуна ба ташкилот кӯмак мекунад. Ӯ инсони бо эҳтиром аст, меҳнатдӯстдор, бо истеъдод ва ҷангвари сахт аст. Агар ки UFC ин муҳорибаро хоҳам, пас ман бо шодӣ розӣ мешавам. Ман фаъол будан мехоҳам. Нақша ба монанди пешина мемонад. То охири сол боз ду муҳорибаи дигар. Ҳозир ман 2 ҳафта истироҳат мекунам. Як ҳафтаашро дар Грузия мегузаронам ва баъд як ҳафта дигарашро дар Озарбойҷон, ки дар онҷо аввалин турнири UFC баргузор мегардад. Баъдан ма ба Амрико бармегардам ва Илия Топурияро дастгирӣ мекунам. Баъди ин ма барои муҳориба омода мешавам ва кае ки UFC гӯянд ҳамон вақт ма бе ягон проблема муҳориба мегузаронам. Ма зидди ҳама рақиб мебарам, касеро ки UFC зидди ман монанд. Агар ки ин Умар бошад, пас бигзор ки ӯ бошад, гуфтааст Дувалишвили. Дӯстон, дар ҳақиқат ҳозир Мераб шикастнопазир ба назар мерасад ва айни замон дар ҳақиқат аз ҳама зиёд Кори Сендхаген арзанда аст ки зидди ӯ муҳориба гузаронад ва умедвор мешавем ки UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. Худи Кори Сендхаген оиди муҳориба зидди Мераб чунин суханҳо гуфт. Ман каме ҳайрон шудам ки Шон Омели ин қадар зиёд дар ҳаракат буд. Ин корро кардан зидди шахсе ки доимо ба ту фишор мекунад душвор аст. Вақте ки Мераб қарор мебарорад ки хашмгинона ҷангад, ӯ дар ҳақиқат ин корро мекунад. Ман муҳориба зидди ӯро бесаброна интизорум. Мераб беҳтарин ҷангвар дар вазни 61 килограмм аст, шояд яке аз беҳтаринҳо дар UFC ва ман ин шахсро ба нокаут равон кардан мехоҳам. Бале, ӯро танҳо ба нокаут равон карда мешавад ва ман ният дорам ки ин корро кунам, гуфтааст Сендхаген. Менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз боварӣ дорад ки ба наздикӣ муштариаш Мавсар Евлоев соҳиби муҳорибаи унвонӣ шуда метавонад. Як қисми UFC мехоҳад ки Мавсар барои камарбанд ҷангад, дигар қисми UFC мехоҳад ки ӯ бояд боз як муҳорибаи дигар гузаронад. Мавсар ба ман гуфт ки Ҳабиб, Ислам, Камару Усман, Билол Муҳаммад ин корро карда тавонистанд ва агар ки боз як муҳорибаи дигар дар кор бошад, пас ман мегузаронам ва ғалабаҳои пайдарҳами худро 10 то мекунам. Муҳорибаи ӯ ҳоло таздиқ шудагӣ нест, лекин як ғалабаи дигар ба даст оварда ӯ аниқ муҳорибаи унвониро сазовор мешавад. Ӯ ба ман чунин суханҳо гуфт. Ман беҳтарин дар ҷаҳонам. Агар ки ман пеш аз чемпион шудан шикаст хӯрам, пас ман беҳтарин нестам. Ин суханҳоро ба ман Ҳабиб, Ислам, Камару гуфтагӣ буданд. Ин шахсон як гуна менталитет доранд ва онҳо ба қуллаҳои баланд расиданд, гуфтааст Абдулазиз.
бале дӯстон, дар ҳақиқат ин роҳро онҳо тай карда буданд ва акнун Мавсар низ дар чунин ҳолат аст ва ӯ бояд ки сабр кунад ва вақти ӯ меояд. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.